ҳамдиёрон азиз салому алайкум. Қарор дорем дар шаҳри Исор дар боғи акаи ҳоҷи Усмон. Акаи Усмон салому алайкум. Сеюм сол дар бораи ҳамин нок гап занед. И сорти ясочка. Кани барбари. Айчи Беларусия вардаги. Ясочка аз Беларусия. Ина жена исонда мондаги. Ясочка. Ясочка. Ин чӣ хусусият дорад ака? Сеюм сола. И беҳтарин нока. Нока нош. Зард меша то мой апрела места. Месад. Ина ми хонада комнатни температурада мемоне места. Мазаш чӣ қадар? Бехт ма ов дорад. Ов дор. Ини ранги ноки гарма сер ова места. Бозоргузар бошад. Бозоргузар. Ясочка. Ясочка. Беларусия. Ҳамин дар YouTube занан ясочка мебирояд? Ина мис мебро. И серҳусилам будааст? Серҳусила. Сеюм сола да ина мино. Ниҳолаша доред ака? Меулш ҳаста. ҳаста? ҳайда ман дар тамос бироед ҳамдиёрони азиз, ман кадоми боғи ҳамин ясочка кардани ҳаст аст. мо ниҳолашро ба шумо дастрас мекунем. муроҷиат кунед ба ман. Ина мои 20 сентябрда мечинем да мо. 20 сентябр. Баъди 20 сентябр мечинем. яке калон калон будааст а? оли ов хӯрдан. 300 грамм мешавад? Мешавад. ин хранени яъне ки нигоҳ доштанаш осон аст. Бале. Нашпоти да, типа нашпоти. Типа нашпоти. Бале. Мешавад. ҳамдиёрони азиз замед. ясочка будааст. муроҷиат кунед ба шумо ниҳоли ясочкаро мо дастрас кунем.